Дар бораи ҳайвончаҳо марҳабо. Як чӯҷа, як чӯҷи майда ча мехеза, лаби хеле ариқча мебия, ов мехӯра, мера ҳар рӯз. Ҳар рӯзе ме ов менӯша, ҳамиҷа мера. Як рӯз ме ҳами ов нечизае ки шағол мехапша. Навор сохта шудагай бо дастгирии сайти 1xb. Дар инҷа коэффисиентҳои зиёд ва бонусҳои гуногуна меёвем, ки ссылка ш дар комментария. Ҳамчунин агар бо промокоди Ёвонӣ шумо регистрация кунед, барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. Салом алейкум, биродарои Шермаҳмади ҷун. Ин лаҳзаҳо мехоҳам, ки дар лабони шумо як ханда биёрум. Як қиссаи дига дар бораи ҳайвончаҳо. Марҳабо. Як чӯҷа, як чӯҷи майда ча мехеза, лаби хеле ариқча мебия, ов мехӯра, мера ҳар рӯз. Ҳар рӯзе ме ов менӯша, ҳамиҷа мера. Як рӯз ме ҳами ов нечизае ки шағол мехапша, ҳами гардаш мехапа, заминда лағат мехӯра, ёда калаши овду худ мекуна, мегира. Чӯҷа чӣ мега? Э, маро накуш, маро нахӯ, маро сатҳи ҳоли мерам, отом қити очам пешпеш кида меорам, чӣ коре мекунӣ бикун. Шағол нигоҳ мекунӣ, хак сар метяша, мега бара отиқти очат фрев ки биёр. Чӯҷа мераяд, 5-6 метр мерам, хея нигоҳ мекунам, мега э аки шағол, ту долбоёби чӣ? Ма чӯҷи инкубаторский, ма на оту дорум, на оча. Сарбаландӣ, ханда дар лаб насиби Шермаҳмаду насиби шумо бигардад. Қиссаи навбатӣ баҳри шумо, биродарои ғариб. То рӯзе ки ман ҳастам, иншоалло раҳмон, ханда дар лаби шумо ҳаст ва хоҳад монд. Ай хонумои муҳтарам, эҳтиромона хоҳиш, ки қиссаҳои опасный ро гӯш накунед. Як серёга будай, ай кор ҳамта майда майда меоя, хонаш медуроя, чото овози нолиши зинаш баромадесай. Ҳама хамеро остак дару ҳуй макна, нигоҳ макна, якта кунай чени ҳами реши дарахт анами қадар болои диванда байни почои байни куни вайхи типои вайхи айхфо почои зинаш тохтесай. Газила меша, мера ай сарай лопоткара мегира, лопоткара мегира, мея и ҳамбал ҳанам дев бушкам ховай буд. Дар ҳами арқаш я лопотка мезана ва остагам хе нигоҳ мекунам, мега яти дигам бизан. Икра бо ҳами байни сутунмоҳро да ҳама якти дига мезана, мега поёнтар якти дигам бизан. Икра ҳами пуналдараш шапида роӣ мекуна, я вой мега чӣ мега? Диди, Света, бо ту меги намедроя.